дар ҳудуди ҷумҳурӣ 947 дарё ва 276 адад сой бо дарозии умумии қариб 30 000 километр мавҷуд аст ки аксарашон дарёҳои хатарангез ба ҳисоб мераванд. ин захираи бузурги обӣ баробари фоида ба мамлакат ҳамасолат дар пайи обхезиҳо хисороти калони молиявиву ҷонӣ мерасонад. ҳар сол дар мавсими баҳору тобистон обшавии бо шиддати барфу прияхҳо ва боришоти зиёд боиси обхезӣ, фаромадани ярҷ ва омадани сел шуда, дар натиҷа ба иншооти муҳими хуҷагии халқ зарари калон ворид мекунад. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳри ваҳдат дар якҷоягӣ бо бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гаражданӣ бо мақсади ба роҳ мондани корҳои соилмустаҳкамкунӣ, сохтмони садҳо иншооти муҳофизатии зидди обхезӣ ва амаликунонии чораҳои дигари иловагӣ ҷиҳати таъмин намудани ҳифзи аҳолӣ ва хуҷагии халқ аз селу обхезиҳо ва баланд намудани масъулияти шаҳрвандон корҳои муҳим роҳандозӣ мекунанд. таҷрибаи солҳои пешин нишон медиҳад ки баландшавии сатҳи оби дарёҳо ба хуҷагиҳои халқ хусусан ба заминҳои корам хисорот ворид месозад. аз ин хотир масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва дигар сохторҳои марбута ба ин самт масъулияти баланд зоҳир намоянд. бино ба андешаи кишоварзон аз ҷониби корхонаҳои коркарди қумусанг ки дар чанд атрофи дарёи кӯфарниҳон сохта шудаву дар натиҷаи аз меъёр зиёд гирифтани он сатҳи оби дарё то 5-6 метр паст фаромадааст, ба танзимдарории об дар сарбандҳои канали Харкуш ва Муллодавлат ба мушкилии ҷиддӣ рӯбарӯ гаштааст ки зиёда аз 1000 гектар заминҳои кишоварзии ҷамоату деҳоти минтақа аз оби полезӣ танқисӣ кашида истодаанд. минтақаҳое ки дар шаҳри ваҳдат ба сел нисбатан дучор мешаванд, дар соҳилҳои дарёи кӯфарниҳон ва элок ҷойгир мебошанд. ҷиҳати назорати доимӣ ва ба танзим даровардани маҷрои дарёҳо, гузарондани корҳои соилмустаҳкамкунӣ ва тоза намудани соҳиҳо бо мақсади пешгирӣ аз хавфи селу обхезиҳо ва шусташавии соилҳои дарёҳо, барномаи давлатии корҳои соилмустаҳкамкунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 амал мекунад. иброҳими неъмат, Муҳаммаднабӣ Мирзораҳим, шаҳри Ваҳдат, Хабар.